ба қарибӣ ба наздикӣ мана ҳамин музокирот шуд байни Тоҷикистону Қирғизистон. Мана шаҳри Гулистони мо шуда гузашт. ҳамунҷа баъде ки ҳамон вай шуд дар шабакаҳои ҳамин иҷтимоӣ як видео мегӯн ютуб ҳама бировар аст. ҳамон аз тарафи Аврупо ман як нафараша фаҳмидам ки ҳамон ҳамноми ман будааст. Шавкат будааст номаш, фамилияш намедонам. ҳамон биромад кара баъзе фикроша гуфтааст. хай ман акун муроҷиат кара мегӯм ки ҳамон агар тоҷик бошад, тоҷики мисол ватандӯст бошад, агар ҳамон одам аз ҳамон дур истода баъзе мисол наворҳо, баъзе гапҳои иғвоангеза карданаш дар кор не. Вай бояд ки аз ҳамонҷа истода ҳамчун тоҷик буданаша ҳамин нишон диҳад, ҳамин фикру ҳамихе фикроя гӯяд ки ҳамин фикри ҳавай ба нафъи мардуми мо шавад. ҳамин навора видеоба бировариян, ҳамин ютуба бировариян. Вақте ки вай видеоя мебинед, гап мезанад, вай гапашанда ҳамихел омаде ки худе ки як қисми Тоҷикистон ва и қирғизҳо будасу, ҳамин баъзе ноҳияҳои мо Қирғизистон будасу, Тоҷикистон як вилоят будааст. Ин навори иғвоангез, 100% наворе ки иғвоангез. Чунки мо ҳамамо медонем ки Тоҷикистон чӣ хел ташкил шудагӣ. Акун ваи чуқуртараша гиредагар ин ягонта инҷанда гиредагар ҳақиқаташа гиредагар инҷа ба замини ваҳо нест. Иғво ба андохтан ин хел навор вай ватандӯстӣ намешавад. ин хиёнаткорӣ ҳисоб мешавад. Хиёнат ин яке медонед ки ин барои миллат ин хиёнат бениҳоят як ваи вазмин я гуноҳи вазмин меистад. Мана ҳозир ваҳо онҷа хиёнат кара, мисол хиёнаткорӣ кара, музокироте ки мо ҳозир роҳи ҳаллаша ёвем гуфта ҳукумати Тоҷикистон ҳамин ба омисос, ваҳоям омисос, акун қувваи сеюм гуфта мо кофта мегирем. Мана якташ қувваи сеюм мана ҳамин будааст.